салом алейкум бинандагони гиромӣ, шумо дар шабакаи идеяти соли ҳам расиданд. Дар қуллаи кӯҳи Арафат наздики шаҳри Макка буд. муҳимияти Макка боз дар он аст, ки ин ҷоест аввалин шуда дар рӯи замин ин ҷо Худои якторо саҷда карданд ва ҳамин тавр он ҷо паямбарон Иброҳим ва писари ӯ Исмоил алайҳиссалом аввалин хонаро барои парастиши Худованд сохтанд. бо шарофати ин, Худованди қодир дар осмон манзиле шабеҳи ин сохт. чунин ривоят аст, ки ҳар рӯз 70,000 фариштагон гирди он хона давр зада тавоф мекунанд. ва Исмоил сохтани хонаи муқаддасро ба итмом расониданд ва як ҷое холӣ монда буд, ки охирин сангро мегузоштанд. ҳамин тавр Иброҳим писари ягонаашро барои ҷустуҷӯи санг равон кард, ки бояд сохтмонро ба итмом расонанд. аммо Худованд хост, ки охирин санге, ки бар ин ҷо гузошта мешавад, аз ҷисми заминӣ набошад ва сангеро аз дили биҳишт тавассути Ҷабраил алайҳиссалом ба Иброҳим алайҳиссалом мефиристад ва ин сангро ба ҷояш мегузоранд. гуфта мешавад, ки ин санг дар аввал тоза ва сафед буд. аз сабаби бадкориҳое, ки дар ин дунё ба вуҷуд омад ва гуноҳҳое, ки инсонҳо карданд ва мекунанд, ин санг оҳиста оҳиста ранги худро иваз карду ба санги сиёҳ мубаддал гардид. солҳо мегузаштанд ва шаҳр бо аҳолияш рушд кардан гирифт, бо яктопарастӣ ва инсондӯстию покдоманӣ. ва ин дар ҳолест, ки ҳамсояҳои онҳо Египт, яъне Миср, Месопотамия ва Шом бутпарастӣ муддати асрҳо дар авҷи аъло буд. аммо ҳамаи ин баъди оне, ки тоҷири он замон Амр ибни Луҳай тиҷорати худро берун аз Макка оғоз кард. амр корвони худро ба самти шимол ронд ва то он замоне, ки ба қаламрави Шом расид. амр шоҳиди аввалини архитектураи муосир, адабиёти бой ва инчунин бутпарастӣ гардид. ба ватанаш баргашт, дарҳол он бутро гирифту дар назди хонаи муқаддас гузошт ва ба мардум гуфт, ки акнун аз ин рӯз баъд ин бут худои мост, ки мо бояд ӯро саҷда намоем. мутаассифона ин таклифи ӯро ҳама дастгирӣ намуданд ва ҳеҷ кас муқобил набаромад. бо мурури замон мардум рӯз то рӯз бутҳои навро дар гирди хонаи муқаддас ҷамъоварӣ ва парастиш мекарданд, то он замоне, ки чуноне ки ривоят карданд, то охири асри 6 шумораи онҳо буданд, ки дар он ҷо пайдо хоҳад шуд. ва дар он қисмати замине, ки аввалин маротиба инсон офаридгори худро саҷда карда буд ва он ҷое, ки Иброҳим алайҳиссалом аввалин маротиба хонаеро барои парастиши Худои якто сохта буд, Худои таоло охирин паёмбар ва хотамуланбиёро офарид. чунин буд қиссаи имрӯзаи мо. подписатсия ва лайкро фаромӯш насозед. боқӣ ба ҳама таъсияти ва хонаводӣ орзумандем.